یا که قرض مرا میاری یا که من تو همی کار گم میکنم یا که همه چیزی که داری ما میشنم. چی شد مادر؟ چی میشد؟ امروز باید جراحی شود. نه نیاز پول مول نیست. فهمیدم آردا. پول در کارای؟ ندارم نه هست نکی. тамошобини азиз, пеш аз тамошо хоҳиш месозам дар канал подписатсия намуда лайк ва комментарияро фаромӯш насозед. ҳайрон мондам. як тараф суми қарзи як бародар, як тарафи дигар ҷарроҳии падару модар. آشی گم نیست برات با زن میزنم مالی پنون با خدا بیو. ассалому алайкум ака. علیکم السلام بیو. خوبی سلامتی خوبه. یه چما همه عیدو میگردم یک هفته‌شی زنگ میزنم تلفن تنها میگیری گوش کن. من امروز اخیرا اون گپم جوراگی همه میمونه. تا یا که قرض مرا میاری یا که من تو همی کار گم میکنم یا که همه چیزی که داری ما میشنم. چی؟ همون جواب. биё ба бародаро занг занам, яке дастгирӣ мекунам. ассалому алайкум модарони азиз, бонавони зебо, донишҷӯёни гироми қадр, ин кор барои шумо мебошад. дар фирмаи Фаберлинг не, балки фирмаи туркии Эрсак. фирма дорои сертификат буда, пеш аз ҳама намуди маҳсулотҳояш ҳалол мебошад. ба тамоми намуди дардҳо доруворӣ вуҷуд дорад. вақте ки шумо азинаи якум харидорӣ месозед, дарҳол соҳиби маош ва соҳиби падарка мешед. муҳимтаринаш чӣ ҳастад? балҳои ба дастовардагии шумо тӯли 2 моҳ намесозанд. шитобед, соҳиби ҷои кор шавед ва беҳтарин пулҳоро ба даст оред. алло Зурбек, фарух созӣ хубӣ бародарҷон. ростига падару модарро ҷарроҳӣ мекунанд баъд аз ҳамон садама. имконият бошад камтар пул мо медодӣ? не барвақттар мегуфтӣ як ҷои дигар додем рафт. не ниёзи пул мул нест. фаҳмидам аруда, фаҳмидам. майлаш хоб. яъне ки ба вақттар бояд занг мезадам. безор кардем. пул ҷа ба шумо банкирему пул дорем ба худмо надорем. охир раҷабалиро занг занам. ӯ бизнес дорад, шароит дорад, шояд дастгирӣ кунад. ҳамин ними шави фарух чӣ мегуфтад? лабай фарух ака. ассалому алайкум раҷабалиҷон. мешава рости гап бародарҷон, ба як масъала қатъи занг аздам. хоб гап за ака, гап за. ҳамон садама шуда буд ку падару модар. пагу ҷарроҳӣ дорем, камтар пул дар кор аст. имконият бошад агар дастгирӣ мо мекардӣ? пул дар корай? надорум не ҳаст неки ман бизнесом бардар нақша дорам. бо як ду точкаи дигаро обод кардан дар кор, як ду каса соҳиби ном кардан дар кор. бародарҷон ҳазор бор бахшиш ака намекунем ака. шуд мушкилӣ дошта бошем, мушкилии ма ака айфида 10 маротиба 100 маротиба ака ҳазор бор бахшиш ака ма намекунем.
бародар мо пул дорем, мол дорем, ҳаракат дорем, меҳнат дорем, барои худ мебарем. имрӯз занг мезани модарам касалай, пага занг мезани бародарам да пул дар кора ёки мо ягон банкир нестем ё ягон дарахт намечинем. Фарух оғо меҳнат мекунем, ҳаракат мекунем ки ба иҷо омада расидем. қарз дар кора, қарз. خداوند خودت کمک کن از همین مشکلات بیرون برایم شرمنده هم نکن чӣ шуд мадак? چی میشد امروز باید جراحی شود ولی مبلغی ضروری که برای دکترها لازم است تا حال جمع آوری نشده است با دو سه تا رفیقانم زنگ زدم گفتم بر وقتتر میگویی نداشتن خلاصه зиқ нашавед мардак, ин рӯзҳоро низ паси сар мекунем. гӯш кунед мардак, инҳоро гирифта бурда фурӯхта мушкилиятонро ҳал кунед. آخر این چه خیلی میشود ҳеҷ хел намешавад. падару модари шумо низ падару модари ман ҳисоб мехӯрам. آخر زنک جان اینها توفه‌های داده‌ی مادر تو هستند من اینها رو فروختن نمیتوانم мардак, як чизро фаромӯш накунед. обрӯи шумо аз ҳама чизи дунё барои ман болост.